Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Бародарон, хоҳарон, ин лаҳза нафароне ки моро тамошо мекунед, ин хушбахтиро бинед, бародарон, хоҳаро. Мардум бо дасти худ, мардум худша тайёрӣ дидестай, мардум либоси мақсад миллиро пӯшида, парчам бо даст, сарора кал кардиянд, ҳамчун ҷавонмард худшон бо ҳамихе хандаву зебову бо як тантана, бо оши наҳорӣ мардум фарзандони худро ба хидмати падар модар равон кардастиянд. Анамихел ҷавонмардо зиёд шаванд, анамихел ҷавонмардои кишвар зиёд шава, иншааллоҳ ба изниллоҳи ҳама гул мегарда, булбул мегарда. То кай гирифта мегардем 10-15 сол? Як военный билет то гӯши ман омад 100-150 ҳазор сомон шудааст. Сол айбари дароз дар Россия мегарден, хиниктон мезана, азобтон мезана, фребтон мекунанд, маъюб мешен, простатит мешен, геморрой мешен. Дига бовар ки ана ҳамин сума ҷамъ кардан наметонен. Бародаро, пули як билета қарз мекунен, аз куҷо 100-150 ҳазор сомон барои як военный билет ҷамъ мекунен? Анамихе шермардшен, анамихе зиндадилшен. Ин хандаҳои шербачаро нигаҳ кунен, ҳамта ханда карда, либоси миллӣ ба тан карда, ана парчам дар даст, сарора кал кардиянд, ханда ҳувайдо, падару модаро боша ҳамта гисел кардастиянд, бо дуову фотиҳа гуфтию гапо. Ана ана бародаро, аз дурӣ ҳар ки ҳарчи гап мезанад ба интернет бовар накунен. Мана чизе ҳаққонӣ аз пеш съёмка карда шудагӣ аст. Бародаро, хоҳаро, имрӯз первый отправка буд равон кардан. Ана ба ино гуфтанием ки анамхе шермард бошанд, анамхе хидмат кунанд, хидмат ба падару модар, хидмат ба ватан, и албатта ҳам фарзай, ҳам суннат. Аллоҳи меҳрубон умршонро дароз кунад, ба сари баланд ба пеши падару модарашон баргарданд. Comrade, comrade, hey comrade. Hey comrade. Comrade, comrade, hey comrade.